имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат баргузор гардида истодааст, ки дар он хонандагони муассисаҳои таълимӣ, омӯзгорону донишҷӯён ва қишрҳои гуногуни ҷомеа бо омодагии хуб иштирок менамоянд. даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар ноҳияи Дӯстӣ дар сатҳи баланд ташкил ва роҳандозӣ карда шуд, ки дар он намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, олимону донишмандон, ҳайати ҳакамон ва ғолибони даврҳои муассисавии озмун ширкат варзиданд. озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади амалисозии 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф роҳандозӣ мегардад. тибқи талаботи озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат, донишу истеъдоди иштирокчиён аз рӯи донишҳои назаравии донистани қонуну қоидаҳо, ҳалли масъалаҳои амалӣ ва корҳои омӯзишӣ, инчунин намоиши дастовардҳои илмӣ ва навовариҳо муайян карда мешавад. озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат даври минтақавӣ гузарондем. 450 нафар хонанда иштирок карданд ва 35 нафар омӯзгорон. дар он ҷо дар ҳар як номинатсия мо 3 нафар хонандаи 3 нафар омӯзгорӣ интихоб кардем ва даври ноҳиявиро хат гирифтанд. дар даври ноҳиявӣ қариб 157 нафар хонанда иштирок кардастанд. кӯшиш мекунем ки ҳамаи озмунро дар даври ноҳиявӣ дар сатҳи баланд гузаронем ва аз ин ҷо хонандагони беҳтарин хонандагони бо истеъдод, бо таҷрибаро интихоб кунем ва ба даври вилоятӣ роҳат диҳем. шавқи ҳаваси хонандагон нисбат ба соли гузашта имсол боз зиёдтар мебошанд. дар даври ноҳиявии озмун як қатор наврасон маҳсули ихтирооту навоварии худро пешкаши ҳакамон гардониданд. зикр шуд, ки як нафар танҳо дар як номинатсия иштирок карда ғолибони ҳар давр бо диплому ифтихорнома, мукофотҳои гаронарзиш ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда мешаванд. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли панҷум аст, ки озмуни илм фуруғи маърифат баргузор мегардад ва имрӯз бошад дар ноҳияи Дӯстӣ даври ноҳиявии озмун аз рӯи 8 номинатсия дар муассисаи таълимии рақами 8 баргузор гардида истодааст. имрӯз бо боварии комил гуфта метавонем, ки озмун ба таври шаффоф гузашта, хонандагон дар даври вилоятӣ роҳат гирифта иштирок мекунанд ва боварӣ дорем, ки дар даври ҷумҳуриявӣ низ сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. донишмандон ва масъулону коршиносон иброз менамоянд, ки давоми чанд соли охир баргузории озмунҳои ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ва илм фуруғи маърифат миёни аҳли ҷомеа маҳбубияти бештар пайдо намудааст. ман Сайфуллоева Шаҳриябону хонандаи синфи 8 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 синфи моҳиҳо ба типи хордадорон дохил мешавад. дар дунё 20,000 намуди моҳиҳо мавҷуд аст. моҳиҳо ба ду зерсинф ҷудо мешаванд. зертипи хондорҳо ва зерсинфи табоякдорҳо ҷудо мешаванд. моҳиҳо дили духонагӣ дошта вобаста ба сохти склеташон ба ду синф ҷудо метавонанд. ба моҳиҳое ки склети табоякдор доранд, онҳо ба 3 қатор ҷудо мешаванд. қатори химерашаклон, суфра моҳиҳо ва наҳангҳо. моҳиҳои даранда ба ҳисоб мераванд. суфра моҳиҳо ҳайвонҳое мебошанд, ки баданашон панг ҳаст ва баъзе аз онҳо қобилияти ҷудо намудани барқро доранд. ба гуфтаи донишмандон, озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат бо мақсади рушди тафаккури техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технология, тавсеяи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайвасти илм бо истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ, ҳамчунин дарёфт ва муаррифии истеъдодҳои нав дар ин сам байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва дигар намояндагони касбу кори гуногун карда мешавад. имрӯз хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Дӯстӣ аз рӯи номинатсияҳои озмун бо як омодагии хуб ширкат варзиданд. таъкид шуд, ки ҷиҳати ҳавасмандгардонӣ ва бештар омода намудани наврасону ҷавонон барои омӯзиши фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ ва иштирок дар озмуни мазкур дар баробари довталабон, инчунин омӯзгорон ва падару модарони хонандагоне, ки дар он ғолиб меоянд, аз лиҳози моддӣ ва маънавӣ қадршиносӣ карда мешаванд. дар ин замина соли равон доираи иштирокчиён дар ноҳияи Дӯстӣ нисбат ба солҳои пешин бештар ва дастовардҳои довталабон зиёд ба назар мерасад.
خدایدادی раҷаб, абдусамади гулаҳмад, намозали эргаш барои барномаи ахбор.